ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоъоти ахбор аст, мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. тақвияти тадбирҳои ободонию созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ. Корҳои сохтмону навсозӣ дар зиёда аз 29 000 иншооти таъиноти гуногун дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳми соҳибкорону шахсони саховатпеша бо суръат идома дорад. дар ин замина инфрасохтори маҳал рушд намуда барои сокинони мамлакат шароити муосир муҳайё гардида истодааст. гузориши аҳлиддини Нурулло ва Баҳодури Истам. чист истиқлол иззат доштан, бар диёри худ муҳаббат доштан. дар воқеъ маҳз истиқлол буд ки Тоҷикистонро ба ҷаҳон ва ҷаҳонро бо Тоҷикистон пайваст. маҳз дар замони соҳибистиқлолии мамлакат бо дастуру раҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистон ба маркази бузурги тасмимгириҳои минтақавӣ ва ҷаҳон мубаддал гардид. маҳз дар замони истиқлолият Тоҷикистон ба яке аз кишварҳои пешрафта ва амну осоишта табдил ёфт ки ин ҳамаро метавон аз заҳмату талошҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маънидод намуд. ин ҳама ободию созандагӣ танҳо ба хотири саодати мардуми Тоҷикистон равона гардидааст. тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри таъмини шароити арзанда ҷиҳати пешбурди кору зиндагии сокинон дар шаҳрноҳияҳои мамлакат тибқи нақша ва бо сифати баланд идома доранд. дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва талошҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ корҳои созандагӣ вусъат дошта иншооти мухталиф бо риояи талаботи меъмории муосиру миллӣ бунёд мегардад ки ба ҳусни шаҳр симои наву тозаро заъм менамоянд. душанбе бо анҷоми корҳои созандагӣ марказҳои фарҳангӣ, китобхонаҳо ва муассисаҳои таълимии худ муҳити маърифатӣ ва фарҳангиро барои сокинон ва меҳмонон фароҳам оварда на танҳо пойтахти тоҷикон, балки маркази фарҳангии сиёсӣ ва иқтисодии тоҷикони дунё мебошад. барои муҳайёсозии имконоти беҳтару муосири зиндагӣ дар саросари мамлакат ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ 29 166 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. имрӯзҳо тибқи маълумотҳои оморӣ дар ҷумҳурӣ зиёда аз 29 166 бино иншоотҳои ҷашнӣ бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шуда ҳастанд. ҳоло бошад дар зиёда аз 5648 адад бино иншоотҳо сохтмон идома дорад ки 19,36%-ро ташкил медиҳад. аз ин шумора дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 1362 адад, дар вилояти Суғд бошад 12217 адад ва дар вилояти Хатлон бошад 6260 адад ва дар ноҳияи Тобеи Ҷумҳур бошад 5012 адад ва дар шаҳри Душанбе бошад 4315 ададро ташкил медиҳанд. аз ин шумора аллакай 19266 иншооти мухталиф сохта шуда дар хизмати сокинон қарор дорад. дар ин баробар ҳоло дар шаҳр ноҳияҳои мамлакат дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохтмони 1533 иншооти соҳаи маориф, 678 иншооти соҳаи тандурустӣ, 499 майдончаи варзишӣ, 740 корхонаи саноатӣ, 655 бинои истиқоматӣ, 362 пул, 185 иншооти соҳаи фарҳанг, 1098 иншооти хизматрасонӣ, 1951 нуқтаи савдои хӯроки умум ва роҳҳои мошингар ҷараён дорад. дар раванди корҳои ободонӣ соҳибкорони ватандӯсту шахсони саховатпеша ҳамроҳ шуда дар пешрафти бештари Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳм мегузоранд. аз ин шумораи корхонаҳои коргоҳҳои саноатӣ 740 адад, соҳаи тандурустӣ 678 адад, маориф бошад 1533 адад, майдончаҳои варзишӣ бошад 499 адад, бино иншоотҳои хизматрасонӣ бошад 1098 адад, биноҳои истиқоматӣ бошад 655 адад, биноҳои маъмурӣ 199 адад ва савдову хӯрокҳои умумӣ бошад 1951 адад, кӯпрокҳо 362 адад, сохтмони роҳҳо
2773 عدد و دیگر نمود انشاءات ها باشد 8592 عدد را تشکیل می‌دهد. рушди ҳамарӯзаи соҳаҳои иқтисоди миллии тоҷикистон собит менамояд ки сокинони мамлакат бо дарки масъулияти ватандорӣ ва ҷонибдории амиқ аз сиёсати созандаи ҳукумати кишвар тадбирҳои ободонию бунёдкориро вусъат мебахшанд. ин ҳама созандагию бунёдкориҳо дар асоси соҳибихтиёрии давлат ва сиёсати муваффақи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон анҷом меёбанд. мардуми тоҷик ба зиндагии шоиста расиду ба сӯи ояндаи боз ҳам хубтару беҳтар дурахшону устувортар бо барномаву ҳадафҳои мушаххас равона аст. дар раванди ҷаҳонишавӣ вазъи печидаи иқтисодӣ, сиёсӣ, амниятӣ ва идеологии ҷаҳони муосир таъмини рушди устувори иқтисодӣ, анҷоми тадбирҳои созандагӣ, ҳифзу таҳкими манфиатҳои миллию давлатӣ ва суботу оромӣ саҳлу осон нест. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар амалӣ кардани сиёсати худ тамоми барномаву ҳадафҳоро маҳз барои рушди ҷомеа ва масъалаи таъмини амнияти миллии давлат равона кардааст. пойтахти тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри душанбе бори аввал мизбони чемпионати осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот гардид ки дар он беҳтарин шоҳмотбозон аз дохил ва хориҷи кишвар бо ҳам сабқат намуда истодаанд. шоҳмот яке аз бозиҳои қадимтарини миллати тоҷик ба шумор меравад ки тибқи назари муҳаққиқон таърихи 1400 сола дорад. шарҳи бештар дар таҳияи ҷаҳонгир сафарализода. рӯзи дуюм аст ки дар кӯхи олимпии шаҳри душанбе чемпионати осиёи ғарбӣ байни кӯдакон ва наврасон оид ба шоҳмот ҷараён дорад. ин мусобиқаи муҳими варзишӣ ки то 29 апрел идома мекунад, рафти онро беҳтарин доварон ва донандагони соҳа назорат ва ҳакамӣ мекунанд. ёсамин хоҷаева шоҳмотбози навраси тоҷик аст ки аз синни 5 солагӣ ба ин намуди варзиши зеҳнӣ машғул аст. давоми 7 сол дар мусобиқаҳои гуногун иштироки фаъолона карда, дар ин миён дастболо низ гардидааст. яъне баромаду рақобат дар чунин чорабиниҳои оммавӣ барои ёсамин таҷрибаи нав нест. ҳамин таҷриба, боварӣ ба худ ва имконоти васеъи машқу тамрин боис шуд ки ёсамин дар даврҳои баъдии чемпионати шоҳмот рақобат хоҳад кард. шоҳмот яке аз варзиши дӯстдоштаи ман мебошад. ман хеле хусандам ки бозии шоҳмотро инқадар хуб метавонам ва дар ин мусобиқаи ғарбӣ 3 бор ғолиб шудам ва 4 бор мағлуб шудам. ҳарифаи ман аз ҳинд буданд, аз русия, аз қазоқистон, аз қирғизистон, аз туркменистон буданд. айниҳо ман аз бозии намуди классика якум бозӣ шудам, бозии якумро ғолиб намудам. мақсади иштироки ман дар ин мусобиқа барои баланд бардоштани парчами тоҷикистон мебошад. барои бисёре аз иштирокчиён ин мусобиқа на танҳо имкони нишон додани худ, балки як қадам ба сӯи расидан ба муваффақиятҳои сатҳи байналмилалист. аз 20 то 29 апрели соли 2025 душанбе пойтахти тоҷикистони зебоманзар, пойтахти шоҳмотбозони минтақа буда, чемпионати осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот миёни кӯдакон ва наврасон ҷараён дорад. ин як рӯйдоди таърихӣ на танҳо барои кишвар, балки барои тамоми ҷомеаи шоҳмотбозони осиёи марказӣ ва ҷанубӣ мебошад. Я первый раз приехал в город Душанбе, Таджикистан. Меня зовут Яхьяев Абдихадир, я арбитр ФИДЕ из Казахстана, город Шымкент. Рад, что я присутствую в вашем солнечном городе. У нас проводится чемпионат Западной Азии по шахматам среди детей. Турнир очень интересный, очень сильный состав, хорошо все организовано. Мне очень понравился этот турнир, и я рад, что я здесь. Очень здесь атмосфера такая дружелюбная. Мне очень понравился. Я Алиса Домащенко, я из России. Сегодня первый тур классики, я выиграла этот турнир. Вчера было открытие Рапида, открытие очень красивое было, песни красивые, танцы были красивые. Зал большой, удобно все, красиво, организовано довольно. ин чорабинӣ на танҳо як мусобиқаи зеҳнӣ, балки як пули фарҳангӣ аст ки ҷавонони кишварҳои гуногунро ба ҳам мепайвандад. дар фазои рақобати варзишӣ асосан ҳамдигарфаҳмӣ, дӯстӣ ва эҳтиром байни пештозони ояндаи ҷаҳони шоҳмот гузошта мешаванд. من صابر اشرفی از کشور جمهوری اسلامی ایران هستم. تاجیکستان کشوری مهمان نواز، خیلی خوشمان اومده، خیلی خوبه
و سطح مسابقات هم سطح کیفی مسابقاتی که اینجا برگزار میشه بسیار عالیه. این مسابقات قهرمانی رده‌های سنی غرب آسیاست. اجرایات برگزاری مسابقات با توجه به حضور داوران قدرتمند آسیا در این مسابقه خیلی بسیار عالی بود. در برابر یاسمین در این چرابینی مهم ورزشی زیاده از 100 نفر شهماتبازان نورس تاجیک اشتراک دارد که هدف تنها یک است: به دست آوردن غالبیت. در چمپیونات که 430 نفر شهماتباز اشتراک دارد، در طول 2 روز علاقه سلسله بازی ها را میان هم برگزار نمودند. جهانگیر سفرعلی زاده، زینالدین جبار، شهر دوشنبه، اخبار. майдони умумии заминҳои кӯрам дар ноҳияи Данғара 32377 гектарро ташкил медиҳад ки барои истифодаи самарабахш ва истеҳсоли маҳсулоти босифати кишоварзӣ ба саҳмдорон 2127 хоҷагиҳои деҳқонии оилавию ҷамоавӣ вобаста карда шудааст. мавзӯъро Гулчеҳраи Саттор шарҳ медиҳад. استفاده ثمرناک و عاقلانه زمین و کشت زراعت‌های اساسی از جمله پخته و سبزیجات و دیگر محصولات نیاز اول با استفاده از اصول‌های معاصر کشت و پرورش در خواجگی‌های دهقانی ناحیه دنغره بر علا حس می‌شود. سهمداران خواجگی دهقانی خلیفه نظیر امسال برای تجربه در قسم از زمین‌ها زیر پلیونکا پنبه‌دانه کشت نمودند که از این اصول پرورش می‌توانند حاصل دلخواه به دست آورند. در خواجگی دهقانی خلیفه نظیر 70 گکتار زمین کارام آبی موجود است. موافق دورنمای کشت در خواجگی خصوصا پخته، کارتوشکا، سبزیجات‌ها، غله‌دانگی‌ها کشت می‌کنیم. هر قطعه زمین خواجگی را ثمرناک استفاده برده کوشش می‌کنیم که حاصل دلخواه به دست آوریم. خواجگیداران با تجربه بین نهالان باغ‌های جوان نیز با مقصد با ثمر استفاده نمودن زمین و گرفتن حاصل فراوان پولیزی و سبزیجات کشت نمودند. در خواجگی هر قطعه زمین ثمرناک استفاده می‌بریم. سری وقت کشت زراعت‌ها را به جا می‌آوریم، حاصل دلخواه به دست می‌آوریم. بازار استعمالی را تامین میکنیم، با سبزیجات ذخیره میکنیم محصولات را. با استفاده تخمی‌های با صفت و رعایت اگرتکنیک پرورش و مصلحت درست متخصصان ساحه از همه نمود زراعت حاصل دلخواه به دست آوردن ممکن است، زیرا شرایط طبیعی برای بلند برداشتن نشاندادهای استحصالی سازگار است. در برابر کشت زراعت‌های اساسی که به فراوانی بازار و امنیت غذایی مساعدت می‌کند، خواجگیداران همچنین در 4 گکتار زمین بنیاد باغ‌های سایه‌افکن و همیشه سبز و آرایشی و در 3 گکتار زمین باغ درختان میوه‌دهنده را تشکیل نمودند که از این حساب نیز حاصل دلخواه به دست می‌آورند. در دایره عملی شوی برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2025 و 2040 کشاورزان با تجربه میدان باغ‌های درختان همیشه سبز و میوه‌دهنده را وسیع‌تر نموده در سرسبزی یک گوشه وطن و تازه و آزاده گردانیدن محیط زیست سهم بیشتر می‌گذارند. таъмини амнияти узуқаворӣ яке аз 4 ҳадафи стратегӣ маҳсуб ёфта кишоварзон бо мақсади татбиқи ҳамаҷонибаи он аз роҳу усулҳои муосир истифода мекунанд. сокинони ноҳияи ёвони вилояти Хатлон дар баробари истифодаи самараноки заминҳои кӯрам ҳамзамон дар корбурди оқилонаи заминҳои наздиҳавлигӣ аз таҷрибаи пешқадам кор мегиранд. тафсилоти бештар дар гузориши Маҳмараҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. бо назардошти таъмини пурраи сокинон ба маҳсулоти тару тоза, кишоварзони ноҳияи Ёвон бо истифода аз роҳу усулҳои нави кишту кор ва риояи талаботи агротехникаи парвариш тавонистанд ба натиҷаҳои назаррас ноил гарданд. тавре мушоҳида мегардад, деҳқонон дар самти парвариши маҳсулоти хушсифати ҷавобгӯи талаботи бозори ҷаҳонӣ таҷрибаи хуб гирифта, роҳу усулҳои нави парваришро
пеш гирифтанд. дар ноҳия сокинон аҳамияти муҳими истифодаи заминҳои корамро дар самти таъмини талаботи бозор ва дар маҷмӯъ баҳри боз ҳам беҳтару хубтар гардонидани шароити рӯзгорашон ба хубӣ дарк намуда дар як мавсим рӯёнидани 2 то 3 маротиба ҳосилро аз як замин мароми худ қарор доданд. сокинони меҳнатдӯсти ҳудуди ноҳия ҳамасола аз ин қитъаҳои замини дар ихтиёр доштаашон ҳосили фаровони маҳсулоти гуногуни кишоварзиро ба даст меоранд. бо истифода аз таҷрибаи чандинсолаи корӣ хоҷагидорон дар назди ҳавлиҳои хеш маҳсулоти гуногунро киштаанд ки ба хотири гирифтани ҳосил ва беҳ гардонидани сатҳи зиндагиашон бисёр муфид мебошад. маданияти истифодаи дурусти замин қариб ки дар ҳама сокинони ҷамоатҳои деҳот мушоҳида гардида тамоми намуди зироату сабзавоти кишоварзӣ ба таври хоса кишт карда шуда нашъунамои хуб гирифтаанд. баҳри меҳнати пурсамару нақшагузории сокинони ноҳияи Ёвон аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ дастгириҳо дар самти таъмини оби полозӣ ва дастрасӣ ба тухмиҳои хушсифату серҳосили дилхоҳ маҳсулот зоҳир мегардад ки ба чунин натиҷаҳои назарраси меҳнатӣ ноил мегарданд. хоҷагидорони ноҳия пай амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои манфиатбахши ҳукумати мамлакат аҳлона меҳнат карда ба ин васила дар таъмини амнияти озуқавории сокинон саҳми муносиб мегузоранд. маҳмараҷаб абдуллозода давлати файзулло, ноҳияи Ёвон, ахбор. бо назардошти сердаромаду манфиатовар будани боғҳои интенсивӣ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон кишоварзон аз рӯи тавсеяи мутахассисон корро пеш мебаранд. хоҷагии деҳқонии Бобои Шамс дар ноҳияи мазкур бо бунёди боғҳои интенсивӣ дар содироти маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ саҳми муносиб мегузорад. гузориши Раҳматалӣ Назрӣ дар ин хусус. боғпарварӣ яке аз самтҳои афзалиятноки хоҷагии халқи мамлакат буда дар ноҳияи баландкӯҳи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ба ин соҳа таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд, зеро боғпарварӣ яке аз соҳаҳои сердаромади ноҳия ба шумор меравад. даврони соҳиб истиқлолии кишвар ин соҳа рушд намуд ва тибқи барномаҳои давлатии боғҳои кӯҳна аз нав барқарор карда шуда боғҳои нав сол аз сол зиёд гардидаанд. соли 2024 дар ноҳия дар майдони 35 гектар боғи нав бунёд карда шуд ки аз ин 4 гектари онро боғҳои интенсивии себ ташкил медиҳанд. хоҷагии деҳқонии Бобои Шамс аз ҷумлаи чунин боғҳост ки бунёди боғҳои интенсивиро ба роҳ мондааст. ин хоҷагӣ дорои 4 гектар боғ буда дар майдони 1 гектари он боғи интенсивӣ бунёд намуданд. аҳли заҳмати ин хоҷагӣ аслан аз рӯи тавсияи мутахассисони соҳа амал карда дарахтони дорои сертификати мутобиқат ва мутобиқ ба иқлими маҳалро шинониданд ки ҳамасола ин навниҳолон ҳосили хуб ба бор меоранд ва ба андешаи мутахассисон дарахтони интенсивии себ соли сеюм боровар гардида ҳосилнокии онҳо аз ҳар бех то ба 100 сентинерӣ мерасад. маврид ба зикр аст ки саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Бобои Шамс дастуру ҳидоятҳои сарвари давлатро ҷиҳати бунёди боғҳои содиротӣ сармашқи кори худ карда моҳияти боғпарварӣ ва манфиати онро хуб дарк карданд ва ба нигоҳубини онҳо талош доранд, зеро талаботи аҳолӣ ба чунин навъҳои меваҷҷоти ватанӣ хеле зиёд аст. ҳамчунин дар шафати роҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ доштаи Кӯлоб Шамсиддин Шоҳин Бадахшон ки аз маркази ноҳия мегузарад беш аз 200 бех ниҳолони ҳамеша сабз шинонданд ки ба табиати инҷо зебогии дигарза мекунад ва ҳам лағжиши хокро нигоҳ медоранд. аз ҷониби дигар барои ҷалби сайёҳони дохилию хориҷӣ хеле мусоид мебошанд ва дидани чунин манзараҳо ба онҳо рӯҳу илҳоми дигар мебахшанд. мақсад доранд ки дар оянда низ дар ин масири аз ҳисоби маблағҳои даромади хоҷагиашон ниҳолшинониро идома диҳанд ва ба ин васила дар сабзу хурам гардонидани табиати зебои диёр саҳми худро гузоранд. Раҳматалӣ Назрӣ, Эраҷи Қурбоналӣ, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, ахбор. сар аз оғози моҳ дар қаламрави ҷумҳурӣ давраи якуми ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид ки он то 30 апрели соли равон идома меёбад. раванди ба қайдгирии довталабон дар ноҳияи айнӣ хуб ба роҳ монда шуда барои хатмкунандагон шароити хуб фароҳам гардидааст. Асомиддин Ғиёсзода дар ин хусус
гузориш медиҳад. бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои довталабон бахусус хаттукунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ маркази миллии тестӣ як қатор иқдомҳои саривақтӣ рӯи даст гирифтааст. аз ҷумла ташкил ва ба роҳ мондани бахшҳои бақайдгирӣ дар ноҳияҳои дурдаст яке аз тадбирҳои муҳим ба шумор меравад, ки барои осон гардонидани раванди бақайдгирии довталабон нигаронида шудааст. дар ҳамин замина дар ноҳияи айнӣ низ як бахши бақайдгирӣ таъсис ёфтааст. ҳамарӯза хаттукунандагони муассисаҳои таълимии ноҳия ба он муроҷиат намуда худро барои иштирок дар имтиҳонҳо ба қайд мегиранд. ба гуфтаи намояндаи шӯъбаи маориф дар марказ, ба довталабон барои дуруст ва бехато омода намудани ҳуҷҷатҳо, инчунин оид ба тарзи дурусти супоридани имтиҳонҳо маслиҳатҳои зарурӣ дода мешавад. ҳамасола аз 1 моҳи апрел то ба 30 ҳамин моҳи равон дар шӯъбаи маорифи ноҳияи айнӣ нуқта фаъолияти худро идома медиҳад. тӯли 6-7 сол мешавад ки ҳамин дар нуқтаи маркази миллии тестӣ, дар ҳамин нуқтаи номбаршуда ман ҳамчун ба ҳайси бақайдгиранда ва дар 2 соли охир ба ҳайси роҳбари нуқта фаъолият карда истодам. имрӯз дастгирӣ ва иқдоми хуби пешвои муаззами миллат барои ҷавонон, барои насли ояндасози миллат амин аст ки ҳамин нуқтаҳоро дар ҳар маркази шаҳру ноҳияҳо таъсис доданд. чунки ҷавонон дариҷа ба қайд гирифта мешаванд. хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи мо низ дар ин нуқта аз қайди маркази миллии тестӣ мегузаранд ва нақша доранд ки дар ояндааш кадрҳои лаёқатманд ва варзида шуда барои халқу миллати тоҷик хизмат кунанд. ташкил шудани бахши бақайдгирӣ дар минтақаҳои кӯҳистон кори онҳоро хеле осон намудааст. агар қаблан довталабон ба шаҳрҳои калон рафта худро дар марказҳои миллӣ ба қайд мегирифтанд, имрӯз бо ташкили бахшҳои минтақавӣ ин раванд ба маротиб соддатар шудааст. мавриди зикр аст ки ҳамасола шумораи ҷавонону духтарон барои дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олӣ меафзояд, ки ин аз боло рафтани сатҳи маърифатнокии ҷомеа шаҳодат медиҳад. хоса таваҷҷӯҳи духтарон ба таҳсил дар муассисаҳои олӣ рӯз то рӯз бештар мегардад ва барои насли наврас заминаи мусоиди рушдро фароҳам меорад. мо довталабони ноҳияи айнӣ миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем, ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳо муҳайё намуданд, махсусан нуқтаи бақайдгирӣ барои маркази миллии тестӣ, ки солҳои пеш ба шаҳрҳои хуҷанду душанбе мерафтанд, ҳоло бошад ба ҳимояву ғамхориҳои пешвои миллатамон ин марказ дар ноҳияи дурдаст ташкил карда шуд, ки барои мо ҷавонон хеле хубу осон гардид. тибқи иттилои шӯъбаи маорифи ноҳияи айнӣ то имрӯз 765 нафар хаттукунандагони муассисаҳои таълимии ноҳия барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидашуда ба қайд гирифта шуданд. аксари онҳо маҳз тавассути бахшҳои ноҳиявӣ маркази миллии тестӣ худро ба қайд гирифта бо гирифтани маслиҳат аз омӯзгорон ва масъулин ба имтиҳонҳо омодагӣ мебинанд. асомиддин қиёсзода аз ноҳияи айнӣ барои барномаи иттилоъотӣ ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоъотии ахбор. бароятон рӯзи хушу бо барорро таманно дорем. саломат бошед.